Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 316 ба анҷом расид ва дар ин навор оиди ин турнир гап мезанем. Ҳамчунин Реакцияи Муин Ғафуров ва Самандар Муродов дар ин турнир. Ана дар охири навор бошад мегӯем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро тамошо карда метавонед. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошем оғоз мекунем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. На бачо чӣ омада граница? номерора канали паҳлавон куҷо гирифтем Акай Ғулом, Акай Умеда. хай беҳтарин даъмати калон ки рафтем 100 рӯз граница гузаштем. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба ватсапи номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. оғоз мекунем аз карди пешакӣ аз муҳорибаи ҷангори бебохт Азамат Мурзаканов зидди Бренсон Рибери. ин муҳориба дар вазни ним вазнин баргузор гардид ва аллакай дар якум раунд ба анҷом расид. Мурзаканов боз рақиби худро фавран шикаст дода ғалаба бо тариқи нокаути техникӣ ба даст овард ва ҳамин гуна рекорди худро 15-0 кард. дар UFC бошад рекорди ӯ 5-0 шуд ки 4 тои ин ғалабаҳоро бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ба даст овардааст. акнун мегузарем ба карди асосӣ ки карди асосиро муҳориба дар вазни нимёна Висенте Люке зидди Кевин Холланд кушоданд ва ин муҳориба аллакай дар дуюм раунд ба фоидаи Холланд ба анҷом расид. ӯ дар дуюм раунд Люкеро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин тариқ ғалаба бо тариқи усул ба даст овард. Кевин Холланд баъди чунин ғалабаи дурахшон Колби Ковингтонро ба муҳориба даъват кард. баъди онҳо муҳориба дар вазни 61 кг байни Марио Баутиста ва Пачи Микс баргузор гардид. барои Микс ин аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC буд. ӯ дукарата чемпиони Беллатор аст ва акнун ба UFC омад. муҳориба аз 3 раунд иборат буд ва тамоми 3 раунд идома дод ва бояд гуфт ки Микс ягон кори ҷиддӣ карда натавонист. ҳамин тариқ бо қарори доваро шикаст хӯрд ва бояд гуфт ки ӯ аллакай сеюм чемпиони Беллатор аст ки дар UFC ҳозирашда номуваффақ баромад карда истоданд. Чендлер, Питбул ва Микс. мегузарем ба сеюм муҳорибаи асосии турнир. муҳориба дар вазни миёна байни ветеран Келвин Гастелум ва ҷангвари нокаутёри ҷавон Ҷо Пайфер. дар якум раунд Пайфер ду маротиба Келвинро ба нокдаун равон кард. аммо чӣ гуна ки медонем Гастелумро бо тариқи нокаут шикаст додан кори осон нест ва ӯ то охир ҷангида тавонист. ҳамин тариқ Ҷо Пайфер бо қарори доваро дар муҳориба зидди Келвин Гастелум ғалаба ба даст овард ва Ҷо Пайферро ҳамдастааш варзигари тоҷик Самандар Муродов табрик карда Ҷо Пайфер табрик бародар навишт. муҳорибаи асосии турнир. муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг реванш байни чемпион Мераб Двалишвили ва довталаб Шон Омэлли. муҳориба аз 5 раунд иборат буд ва Омэлли 2 раунд худро хуб нишон дод. дар дуюм раунд ӯ ҳатто нагузошт ки Мераб текдаун гузаронад. лекин дар сеюм раунд Мераб кори худро кард. ӯ Шонро ба замин афтонид ва дар охири раунд ба усул баромада Шонро маҷбур кард ки таслим шавад. ҳамин тариқ Мераб ғалаба бо тариқи усул ба даст оварда камарбанди худро бори дуюм ҳимоя кард. ин ғалаба барои Двалишвили 13-ум ғалабаи пайдарҳам дар ташкилоти UFC шуд. барои Омели бошад ин дуюм мағлубияти пайдарҳам ва сеюм мағлубият дар карьера шуд. акнун дӯстон, бо эҳтимоли калон Мераб Двалишвилиро муҳориба зидди Кори Сенхаген интизор аст. Мерабро дӯст ва ҳамдасташ Муин Ғафуров табрик карда навишт ки ҳоло ҳам чемпион Мераб Двалишвили. муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. хонобуду сарбаланд бошед.